салом алайкум мухлисони азиз. Барои саволҳои пайдарпайи шумо ки филми меҳмони нохонда дуюм сезон шавҳар дар иҷора кай мебарояд дар интернету дар инстаграму дар имоҳо бисёр савол ҷавоб мекунед. Ина барои шумо мухлисои азиз, ина Алишер Равшанов айни ҳол дар омодагии овозпартоӣ ҳастанд. Главни режиссёри мо Акмал Ҷумаев. Албатта дар тамоми корҳои мо Акмал Ҷумаев ба як по рост меистад. Айни ҳол овози моро запс карда истоданд. Ку як бор кори шуморо бинем ку рафтем ку. Як ҳамон муман 5000 қарздор буд ба сари хеш табу рафтага. 1 2 3 ҳамон 5000 қарздор буд ба сари хеш табу рафтага. гӯш мекунем. Медонам ҳамон 5000 намерасам. мумам хес буд рафт хони хеш. Оли момад ака қарз гуфта кофта гашта. Охи ти як бор мара сухан намекунӣ ё ин охима дарбара дистодагӣ кори та ҳалай. Чӣ гуфтани барои мухлисон? гуфтанем ки на қариби хариби шумо худованд розӣ боша ба хости Аллоҳ будуш мекунем пешкаши шумо мегардонем. Албатта барои шумо бошед, бо мо бошед. ба наздикӣ Акмал Ҷумаев зинда бошен ҳама каса. хай мо запис кардесем. худо хоҳад як мо пас ба чизи мухлисон мебароем ба диско ҳатман тамошо кунед. ай тамоми интернетҳо тамом интернет сайти Акмал Ҷумаев Алишер медиа Ин сайти ма алибоҷа мевонта парвона